Assalomu alaykum. Alaykum salom. Чхе Rest Pro Navic MC. Ҳаҷуи буд. Тайёриё. Гизала. Ҳамиҷа мардум ждат дора комментария нависондесан, ҳами батл аниқай, аниқ нестай. Ман як ролик тайёр кардам, агар дида бошид дар канал партофтум оиди ту шнапс. ҳолам халқ савол додестай ки саволу бо хали гапош дестай ки ҳама хеоли ваъда додаген оли бо ранги ралик чӣ мешава бо атминид мешава вақтш дига мешава шумо фақат ваъда метен. Ман мақсад наврӯза ранги одам мешиносам ки яъне амихта сухан карда суханаш ҷавоб мегаҳад. Илоҷ мекунем. Барои ҳамин худат сухан ки чӣ фикр кунам оиди албатта? Дар масъалаи батл мо дига ҳичи ваъда наметем. Пирра файрод мекунем аллакай 28 апрел соати 12 дар караоке клуби Pride. мухлисои батла интизорем. кадоме ки Rest, Navic гуфтам ё коме Хезе, Шнапс гуфтам ё марамат. Да батл чхеле ки медонем намуди версусш мешавад. яъне B-, яъне ягон намуди бозӣ дар болои минус дигар рол бозӣ намекунад. фақат маҳорати сухан меравад ки чӣ қадр сухан медонад, суханаш чӣ қадр тезтар мезгарад. хуб мақсад ту метавонӣ бигӯӣ ки сабаби якум батл бой додани ту имина плюси шнапс ҳамӣ буд ки вай ба минус халқа качат кард. Якум батлш не якума ҳич гуфта наметавонам дар бораи батл чизе шид гузашт мақсад. Ман B-, ӯ ба минус. Ман бисёртар гап задам. батла ман ба ёдам наёре мешава. дар масъалаи ӯ батл минус қатӣ да минус доштан та минус қатӣ хонда буд. нам хали буд. ҳич гуфта наметавонам. ам батла тамошо рости гап намекунам дига. мақсад идофаам шансҳо баробарай гуфтани шансҳо идофаам ранги ӯ карат мардумам хайрон мекунам бо даки чапанаш ӯ карат бе тайёрӣ рафт карат дига хайрон мекунам насиб боша. шансҳои шнапсам албатта ки зиёдтар сабаби таҷрибаи калони кориш ҷиҳати круи калонӣ мақсад ба қувват доштанаш шанс доранд ки 1%. вақте ки мо эълон кардем батл намуди версус мезгарад бисёриҳо норозигӣ баён кардесиян дар комментариҳо ва бисёриҳо меган версус кардиян яъне типа туда осон кардем ягон кора хеле ки ман ҳисоб кардаму дар видео гуфтам Navic 2 бор батлда боидагиай як бор шнапсда як бор дига ленда ту ҳисоб мекунӣ ки хайна шнапсда негуфтӣ мисол ленда сабаби бойтӣ да ленд имина тошто ки минус кати хай ҳамин чизиш да хоил мешавад ки бачаҳои хезе нисбат ба минус кати кор кардан зудтаранд. хуб ту гуфта метавонӣ ки имина ба минус шидагии ҳамон батл какта дар тақдири ҳамон батл таъсир кардагист. биё ҳамин масъалаи минус қатӣ хонданаша B- хонданаша плюси хонданаша ҳама ҳамин масъаларо биё ака рӯзи батл ман бигӯм ҳама бифаҳмад и дига хел нест ака рӯзи батл неги ҳову не ки ман ҳози мненията мехоҳам бифаҳмам што дар масъалае ки минус ҳамин мақсад минус дар батл айрӯи асос бигирем бояд набошад ва агар айрӯи асоси дигар бигирем бояд ҳамун рӯз минус набошад просто бит бошад темп меган темп бошад и ҳамун темпда зачитад кунанд ягон хел батлеро темпе ки даже ношинос боша ҳамунҷа диҷаи чӣ хали бута ай сабабе ки дар тоҷикистон и хали маҳоратҳо нест хали доступҳо нест ина россия мисол официални батлш версус батл мезгарад мақсад B-. ҳами ҳам мисол саволи ман дар ту ҳамие ки ҳамун минус ягон хел рол бозӣ кардагиай то имрӯз на танҳо дар батли ту умуман дар батлҳое ки шидагиай ту метавонӣ гуфта ки дар ягон ҷо дар бой додани ягон кас ё ки дар бридани ягон каси дига минус сабаб шидагиай. ма дашида буд куна хеле дашида буд.
значит раз ты дахыл همه چیز سبب دونی значит در دیگرو هم ممکن شیده باشه ممکن شیده باشه نکی когда یک قانون یک قاعده когда دو طرف в курсе همه соглашение میشه که او ما همین قانون قاطی باطل میزنیم او قانون اگر تو روزی باطل حلش نشوه این نغزه ای چیزا любой کس باید با کلا بگیره و حرمت کنه و همو итоге ки мешава розӣ шава ба ҳамун чиз а вақте ки 3-4 рӯз ба батла монда агар қонуно дига мешава ё қонуно дига мешаванд батлер в курси неста конечно батлер хафа мешава конкретно ранги ма гап нест хай тайёриё чӣ хеланд тайёриё ранги хедам ҳамин батли гизалараш дар кунем о акет естественно шанси охирон бояд метонем ҳама хел бигем ки мақсад бисёриё мегӯянд ки вақти ками баъд доди навик шнапс да мақсад 20 чанд рӯз вақт доди баи чихалиай мегӯянд навик сразу шнапс кати ба сразу кати лен ма официально видео кати оли ответ надодам ҳамақа ҷавоб додум касе натонистам ай наздики навик барои ҳамуқа розиши дар ҳамин короткое время и ралика пуштишагиртесаи сабаб нест сол мекунам а сабаби асосӣ ҳамае ки навик номша сафед кардан яйда батл ям нома сафед кардан туғриву як чиза бугумтон неки бо хато нафаҳмен мардум шумо дар чиво мухлисену дар чиво реперу ҳама шиносен ки батли шашба агар шумо бовар кардем ямо пас ду батли мана бовар намекунем обичный кора менависи 15-20 рӯз 10 рӯз 5 рӯз тайёр мекунӣ аз ёд мебурӯи чақчақ мекунӣ зур намеяд одам агар ки кор кунад ҳаракат кунад ана навик сабаби ҳавол ё ки проблемаи дигари ҳамияе ки ма насиб ягон рӯз пас кати шодӣ рӯпарӯ мешем пешакӣ пурсиданем ки судяора кира ай судяо кира мехости ту бубинӣ киу кира метонем оварда оварда мо аввал шумо номои одаморо мегирем ба мо мегӯем ки оё мо метонем аёро оварда ё не кира дорем иш чӣ хеле ки медонӣ дадаст барои чӣ ки ма ҳамаш судёро уже медонам у мешиносам уже ҳамаш ма ба як расчёте мақсад батл тайёр кардам ки судя не интерес не уже мада судя кадоме ки боша не фарқует гуфти гапо не ки судя кира охи монем кира бигем на ту мана мақсади саволу ма фаҳмидам батлер мондани судя кияй ту медонӣ ба фикрам барое ки чӣ хеле ки нолиграму марио судяоро интихоб кардан ва баъди ҳавай ягонтаи ҳавай мада претензия накард ки ма бой додум ё ихали ухали ма ҳамаи чизаш хирсан шидем ки мисол батлеро худчон судяра ки вибирад баъди вай претензия намеша худ тақдирта дар ҳамун одам бовар мекунӣ тарозуи вазни суханотон ҳамво мешаванд мақсад барои ҳамин фикр кунед агар ҳози натонӣ гуфта мақсад то рӯзе ки ҳар дутон рӯбарӯ мекунед пешай батл ман мегӯм ку ака судя ма кам дидестам судяе ки ягон ҷиҳат не ягон ҷиҳат ба назар нагирам ин чизо мақсад метова по-любому метова кадоме ки ҳамин уверина ки марда гӯре меа судягӣ мекуна бира судягӣ куна кадоме аз худ репера набоша реп да фаҳмиш дошта боша неки бифаҳма батл рафтест касе ки меа мақсад да фарқ надорад и просто як чӣ мегӯям уверинагӣ хедам да мақсад ки ки судя меша без разница баронам раҳмат хай саломат боша ка агар махфӣ набошаву ҷои ба ҷоиш набоша ягон мисра тайёршидагӣ бихонам мегӣ ягон 4 мисра ақаллан на старт внимание хап ма задестам гап мерава кулак намерава лаб кима қати чапози харвори сворид мекунам баъди батл ҷура мешем ана баъд дилбардорид мекунам гап нест як бор дигар раҳмат навик мс барои даъвати моро пазируфтану рад накарданат
با подписчикои канали майдони батл гуфтанем ки агар мехоҳем ки ҳамхали батлои реперои ба таҷриба бисёртар шавад бисёртар шен шумо видео баромадагӣ ҳамун ссилкада бидроен регистратсия кунен касе бозӣ мекуна бозӣ куна касе бозӣ намекуна просто дроя броя 1xbet тағаи яктарафаи боши брат